Санаи 4 июли соли 2021 волидони Иноятова Руфайда Валиевна, соли таваллудаш 2013, истиқоматкунандагони ҷамоати шаҳраки Навободи ноҳияи Рӯдакӣ ба мақомоти милитсия оиди бедарак ғайб задани фарзанди ноболиғи худ бо ариза муроҷиат намуданд. Номбурда ҳамчун нафари беному нишон гумшуда дар кофтуков қарор дошт. Дар натиҷаи доир намудани чорабиниҳои ҷустуҷӯӣ ва пурсишҳои оперативӣ кормандони милитсия ҷасади сар аз тан ҷудои ноболиғро дар дохили ҳуҷҷатхонаи манзили истиқоматии ҳамсояи онҳо пайдо намуданд. Маълум гардид, ки ноболиғ беному нишон ғайб назадааст, балки бо як бераҳмии махсус ба ҳалокат расонида шудааст. Ҳамчун гумонбар дар содир кардани ҷинояти махсусан вазнин аз ҷониби кормандони шӯъбаи кушодани ҷиноятҳои махсусан муҳими Раёсати кофтукови ҷиноятӣ Вазорати корҳои дохилӣ дар якҷоягӣ бо кормандони шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи Рӯдакӣ шаҳрванд Гадоев Раҳматулло Исроилович, соли таваллудаш 1990, сокини ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати деҳоти Навобод, кӯчаи Рӯдакӣ, бинои 52, ҳуҷраи 11, ки дар ҳамсоягии ҷабрдидагон зиндагӣ мекард, муайян ва дастгир карда шуд. Тибқи нишондоди дастгиршуда, ноболиғ ҳамсоли духтари ӯ будааст ва пайваста дар манзили истиқоматии онҳо ҳамсолон бо ҳам бозӣ мекарданд. Он рӯз низ бо ҳамин мақсад ноболиғи марҳум ба хонаи ҳамсоя омада буд, вале Гадоев Раҳматулло, ки дар ҳолати мастӣ қарор доштааст, аз набудани дигар аъзоёни оила истифода намуда, бо истифодаи зӯроварӣ бо роҳи буғӣ кардан ба номуси духтари ноболиғ дастдарозӣ карда, сипас бо корди хоҷагидорӣ ноболиғро ба ҳалокат расонидааст. Пас аз содир кардани ин ҷинояти мудҳишу нанговар, Гадоев Раҳматулло барои аз байн бурдани изи ҷиноят ҷасади ноболиғро ба дохили ҳоҷатхонаи назди манзили истиқоматиашон партофта, бо хок ва рег болои ҷасадро пӯшонидааст ва хунҳои рехтаи ноболиғро бо об шуста пок кардааст. Ҳолатҳои мазкур аз он шаҳодат медиҳад, ки гумонбаршуда гарчанде машруботи спиртӣ истеъмол карда бошад ҳам, вале рафтору кирдори худро дарк карда метавонист. Аз тарафи дигар, дар ҳолати мастӣ содир кардани ҷиноят ҷавобгарии ҷиноятиро вазнинтар менамояд. Ин ҳамон манзили истиқоматиест, ки ноболиғи ҳаштсола ба умеди бозӣ бо ҳамсолони худ ворид гардиду қурбонии кирдорҳои бадахлоқона ва ноҷавонмардонаи соҳибхона гашт. Маҳз ҳамин дару девор шоҳиди бевоситаи фарёд ва нолаву шеванҳои ноболиғ буданд. Бадахлоқи ҳайвонсиришт барои қонеъ намудани нафси шаҳвонии хеш ноболиғро таҷовуз ва сипас бо истифода аз корд ба ҳалокат расонид. Коркардҳои оперативии милитсия натиҷа дод. Ҷинояти мазкур дар гармогармӣ ошкор ва содиркунандаи он дарҳол дастгир карда шуд. Ҳодисаи мазкур боиси нигаронии аҳли ҷомеа, бахусус истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ гардид. Ҳар кадоме аз мақомот талаб менамоянд, ки ба содиркунандаи ҷинояти гӯшношунид ҷазои сангин пешниҳод карда шавад. Вобаста ба ҷинояти мазкур нисбати Гадоев Раҳматулло дар асоси моддаҳои 104 ва 138 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, номбурда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. Тафтишоти пешакии ҷинояти мазкур аз ҷониби мақомоти прокуратура ба роҳ монда шудааст.